салому алайкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Аҳмадов Беҳзод Айтурсунзода, яъне Регар, паспортошо гум кадай. Ини бародаро ёфтиянд, мода навистанд ки илтимоса камера мақсад ҳам паспортшай, ҳам правашай, ҳам мақсад дигаву дига документош ҳамаш буда ёфтиянд. Ина мера қабода занг бизана, касе ки ҳам бачара мешиносанд ё ки ҳам худаш мебина моро. Ина ҳамоя гуфтам бародаро илтимос хай дастгирӣ кунед, ҳамин видеоро рӯӣ кунед, бибинам бачаҳо бибаранд соҳибаш дам паспорту правау мақсад ҳам регистратсияам чиёша бисупоранд. боқӣ сарбанд хунобон бошед, якдигареро ёрдам кунед, зинда бошед, ҳеҷ кор сашед бигӯ чига пешист. Ва баъд дӯстони азиз як гапи дигара бигӯм ки ман дига паспорта намемонам ки ҳамин ютуб 10 бора пушти паспорт маро маҳкам кардистай. Ҳамин паспорта бибини ютуб документи дига одама нишон дода гуфта маҳкам мекунад. Паспорт ягон гова киштан хина бибина бо чай шишаи арақ ягон мақсад не духтарои луча ягон чиро бимони ютуб мехапа. Ютуб қонуни худша дора бародаро. илтимос ҳамин памкин ман қагам паспортша мемонам тамом. Набошад ҳамаша сёмка карда мемонам. Мумкин нест сёмка карда мондан. Гам додам чизе зинда бошам.